Ассалому алайкум ҳамватанони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар саршавии влог мехостам бароятон як канали беҳтаринро тавсия намоям. Сарояндаи хушовозу хушхон, андалеби маҳбуби диёри Ашзамин ва берун аз он ки бо шунидани овози пурсадояшон дар қалби ҳар як шунаванда ҷой мегиранд, бародар устоди азиз Акои Мақсудҷон мебошанд. сурудҳои устод бисёртар дар васфи ватан, модар, диёри зебоманзари Ашт ва Тоҷикистони азиз суруда шуда, аз қалби дили ошиқон низ садо медиҳад. Илоҳо овози фораму зебоятон ҳеҷ гоҳ хаста нагардаду қуллаҳои баландтарин дар ҷодаи эҷодиёту санъати волоятон насибатон гардад. дӯстони азиз, канали Мақсуди Аштиро дар якум комментария закреплено мекунам. аз шумо хоҳиш мекунам ки дароед обуна шавед ва канали устодро дастгирӣ кунед. ба ҳамаатон пешакӣ ташаккури зиёд, миннатдории худро баён мекунам. سرشت من نهاد من تو بودی، صفای بامداد من تو بودی. ایا مادر با آسان به سوادی، نخستین استاد من تو بودی. тамошобинон дар ин ҷо ба вал бирис омада истодам. барои гирифтани факри вал заказ кардагӣ будам ба диванҳо. ана ин центри шаҳри мо. заказро мегирам ва баъдан дар хона ба шумоён абзор мекунам. Можно одну возьми. тамошобинон дар ин ҷо мо ба хона омадем, ба магнит дар омадем, ба пятерка чизҳои лозимиро харидорӣ кардем ва аз валберис ана ҳамин пакривал заказ кардагӣ будам омад. ҳозир ба шумоён абзор мекунам. аз ана ин намуд пакривал ман ба кресла ва дуто барои дивани калон гирифтагӣ будам 950 рублӣ ва баъд аз ана ин гирифтам цвети капучина 1700 рублӣ. ана тамошобинон ана ҳамин пакривал ҳаҷмаш 150 ба 2 950 рубл. ҳоло аксия рафта истодааст, скидка рафта истодааст, скидкаи соли навӣ. ана ҳамин хел бениҳоят сифаташ ба ман мақбул шуд. велюраш он қадар баланд ҳам не, средний миёна ҳолона. ана тамошобинон ана ҳамин хел чихол барои диван.
ин дивани сафед буд, молочный цвет. бачаҳо хайр чиркӣ мекунанд, бозӣ мекунанд. ба ҳамин хотир аз ана ҳамин чихол харидорӣ кардам. нархаш 1700. ба касе писанд омада бошад, артикулашро мемонам. нависед дар комментария, артикулашро мемонам. метавонед аз Wildberries заказ кунед. дар дигар магазинҳо 2500-3 ҳазор меистад ин чихол. дар Wildberries бошад бо нархи дастрас. ана дар инҷо намихел подцвет шуд. цвети капучино, коричневый капучино. Хар камтарак фарқ мекунад. ин чихоли нав рангаш камтарак баландтар аст. ба хотири он ки ман инро аллакай шуштагӣ будам 2-3 маротиба. ин кӯҳнаашро дар дивани калон будагиро ва чихоли кресларо шуштагӣ будам 2-3 маротиба. ва ба ҳамин хотир ин ранги ин чихоли нав баландтар аст. хайр ба фикрам мешавад. на ҳамин хел шуд. ва боз вақти заказ кардан чихол для дивана без подлокотника заказ кардан лозим. вақте ки агар дар диванатон анами хел подлокотник дошта бошад, барои ин боз чихоли дигар хел мешавад. ин бошад анами хел без подлокотника. яъне бе анами чӣ мегӯяд, даста мегӯяд, чӣ мегӯяд, дар ҳамин ду тарафи диван мешавад. ана ҳамин хел тамошобинони азиз. Тамошобинони азиз, дар ин ҷо барои субҳона блини пухта истодам. 2 литр сыворотка, ман ба ҷои шир сыворотка мерезам. 2 литр сыворотка ва анами хел 3 сковородкаро мондам. ҳозир якҷоя блини мепазем. آهوی مشکین با خودتن باز رسان، با خودتن باز رسان یا رب. آن آهوی مشکین با خودتن باز رسان، با خودتن باز رسان. وان سهی سروی روان رو با چمن باز رسان، با چمن باز رسان. وان سهی سروی روان رو با چمن باز رسان، با چمن باز رسان. نسیم بنواز دل آزرده ما را به نسیم بنواز. یعنی آن جان ز تن رفته به تن باز رسان، به تن باز رسان. یعنی آن جان ز تن رفته به تن باز رسان، به تن باز رسان. тамошобинон
الان блинеҳои мо қариб пухт. Ҳоло бошад чой мерезем. Чойро бо оби ҷӯшидагӣ хунукшудагӣ омехта мекунем, то ки бачаҳо насӯзанд. ҳоло 6 та кружка. ҳайрон нашавед, Настинка дар хонаи модарам аст. Малика ҳоло хоб кардааст, ба ҳамин хотир 6 дона кружка. بچگیم به کسو تنها گذشت، با درو با خوش چینی ها گذشت. بچگیم به کسو تنها گذشت، با درو با خوش چینی ها گذشت. دامنش از خوش پور از دامنی صحرا گذشت. دامنش از خوش پور از دامنی صحرا گذشت.